бинандагони гиромӣ, ҳамватанони азизу арҷманд, тавре мо шумо огаҳӣ дорем, дарахтони шоҳбулут чанд сол аст ки дар тоҷикистони мо пайваста нашъу намо мекунанд ва албатта ин дарахтоне ки имрӯз ба тоҷикистон оварда шуданд ба иқлими мо мутобиқ гардонида шуданд ва имрӯз дар гулгашту хиёбонҳо ва боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ хеле хуб ба назар мерасанд. Дар робита ба асрори ин дарахт мо як суҳбате дорем бо устоди донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур, ҳамзамон номзади илмҳои биологӣ Убайдулло Акрамов. Хуш омадед ба барномаи мо ва воқеан дар робита ба асрори ин дарахти ороишии шоҳбулут чӣ гуфтанӣ доред? бояд қайд кард ки растании дарахти шоҳбулут яке аз растаниҳои дарахтӣ мебошад ки дар шароити тоҷикистон мавқеи хоса дорад, зеро дар фарорасии раванди фаъолшавии таъсири тағйирёбии иқлим ба тоҷикистон ворид гардид ва хушбахтона дарахти шоҳбулут тавонист ки дар як муддати кӯтоҳ мутобиқшавии худро ба раванди тағйирёбии иқлим пайдо кард ва дар ҷаҳон асосан 4 намуди шоҳбулут мавқеи хоса дорад ки аз инҳо ҳастанд шоҳбулути аврупоӣ, шоҳбулути масалан гирем хитоӣ ва шоҳбулуте ки бо таври умумӣ гӯем осиёи миёнагӣ гӯем хато намекунем, зеро ин намуди шоҳбулутҳо бо зернамудҳои зиёд ҷудо мешаванд. Дар баробари ин дар шароити тоҷикистон шоҳбулут тавонист ки мавқеи худро дар табиат ҷойгир кунад ва хушбахтона имрӯзҳо дар шаҳру минтақаҳо марказҳои ноҳияҳо мо мебинем ки шоҳбулут чӣ хел мутобиқат пайдо кардааст ва табиати тоҷикистонро боз ҳам рангину зебо кардааст. бояд қайд намуд ки шоҳбулут яке аз растаниҳои ороишӣ мебошад ки дар шароити тоҷикистон аввалин шуда баргҳое ки барои тоза кардани ҳавои атмосфера оғоз мегардад, яъне фаъол мегарданд ва хушбахтона бинед ки имрӯзҳо ки фасли зимистон фаро расидааст, новбаста аз ин ҳам шоҳбулут вазифаи экологии худро иҷро карда истодааст, яъне имконияти боз ҳам аз ҳавои атмосфера кам кардани гази карбонро дорад ва шоҳбулут тавонист ки дар раванди мутобиқшавӣ дар шароити тоҷикистон мавқеи худро аслан дар бисёр боғҳои маданӣ, боғҳои фарҳангӣ, назди биноҳои маъмурӣ, назди биноҳои масалан гирем вазороту идораҳо пайдо кард ва аввалин шоҳбулутое ки ба шароити тоҷикистон оварда буданд, ин баъди солҳои 1997-98 мебошад ки баъди яъне фаъол шудани маъракаи кабузоркунӣ ва ободии маҳаллҳо оғоз гардид тибқи фармоиши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 108F. Аз ҳамон давра аз тарафи олимон тавсия гардид ки шоҳбулут ки растании панбарг аст ба имконияти зуд ба шароити гармии Тоҷикистон мутобиқат пайдо карда метавонад тавсия шуда буд ва хушбахтона шоҳбулут аввалин маротиба ба шаҳри Душанбе ворид гардид ва ин оҳиста оҳиста ба Ҳисор, Шаҳринав, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ, ҳамин хел вилояти Хатлон, вилояти Суғд, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, инчунин ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ пурра паҳн гардид. Шоҳбулут аз як ҷиҳат гирем агар вай тирешаи хуб инкишофида дошта бошам, аз тарафи дигар як структураи пурасрори табиӣ дорад ки дар табиат мавқеи баробариро ишғол кардааст. Масалан гирем мо баъзе растаниҳоро бинем, агар тарафи офтоббаро агар шохаҳо, навдаҳо, баргҳои онҳо пурра ба тарафи офтоббаро инкишоф дода бошанд, лекин шоҳбулут ба монанди давра, монанди масалан гирем сайёраи замин худро чунон мутобиқ кардааст ки ҳамеша дар 4 фасли сол ёки дар масалан гирем аз пагоҳи рӯзӣ то бегоҳи рӯзӣ фаъолияти экологии худро ба анҷом мерасонад ва ин хушбахтона тавонист ки барои тоза кардани ҳавои атмосфераи шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо хизмат кунад. Ҳамзамон растании шоҳбулут як хусусияти хуб дорад ки мева мебандад ба намуди чормағз. дар натиҷа масалан дар кишвари Фаронса, кишвари Испания, Португалия, Олмон ва дигар давлатҳо аз ин чормағзи шоҳбулут бисёр хӯрокиҳои масалан гирем барои мардуме ки бештар эҳтиёҷманд ҳастанд ба онҳо тайёр карда мешавад ки хуб чӣ хусусияти ғизоӣ ва шифоӣ дорад? хусусияти шифоияш дар он аст ки дар меваи шоҳбулут масалан сафеда бисёр аст. Сафедаҳои аз ҷиҳати органикӣ малаза, амилазаҳо ки барои кори меъдаро беҳтар гардонданд, барои мағзи сари инсонро фаъол гардонданд, инчунин хотироти инсонро равшан кардан, яъне барқарор кардан тавсия карда мешавад. Аз ҳамин хотир дар бисёр кишварҳо вақте ки аз моҳҳои октябр оғози пухтарасии чормағзи меваи шоҳбулут оғоз мешавад, дар масалан гирем ошхонаҳои миллии давлатҳо дар натиҷа бисёр мизоҷон талаб мекунанд ки онҳо хӯроки аз шоҳбулут тайёр карда шуда пешкаш карда шавад. Ҳамчунин бояд қайд кард ки меваи шоҳбулут ки на танҳо барои масалан гирем саломатии инсонро барқарор кунад, балки
برای شخصانی که مثلا گریم در معده آنها کمبودی‌های در دوام حیات از تاثیر زهرها پیدا شده است، برای آنها را دفن کردن، یعنی از بدن بیرون کردن توصیه کرده میشه. از این جهت در کشور فرانسه، آلمان و دیگر بریتانیای کبیر، اینچنین آمریکا آنها را بسیارترگی به نمودی یعنی در مخصوص تفدانها تیار کرده، حتی برای کودکان با شیر آمیخته کرده و کودکان میتونن که تا اینکه کودکان سالم گردند. اینچنین بیشتر گل شاهبلوط در فصل بهار با محیط اطراف بسیار ماده های خوشبوی کننده وارد میکنند که برای بیشتر جمع کردن زنبوری عسل برای شهد پیدا کردن یعنی توصیه کرده میشه. همچنین ببینید که در جمهوری قزاقستان 25% درختان همیشه سبز یا یک درختان آرایشی از شاهبلوط انتخاب کرده شده. بسیار در جمهوری تاجیکستان وارد کرده شده است، ولی ما میبینیم که در بعضی منطقه‌های شاهراه‌ها در نزدیکی راه نزدیک شناخته شده است. از همین جهت از تاثیر پرتوهای مثلا گریم دیزلی آنها استرکتوری خود را از دست دادن. برای همین توصیه کرده میشد که در شاهراه اگر شناخته شود هم اون باید از قریب که 3 متر از راه شاهراهی باید دور باشد تا اینکه تاثیر پرتوهای مثلا گریم دیزلی به آن کمتر تاثیر رساند. خب اگروتکنیک پرورش چگونه است؟ از قلمچه یا از دانه؟ اساساً از دانه پرورش کردن توصیه کرده میشه، زیرا دانه اون ترشه خوب را پیدا میکند. و ببینید که در جمهوری ما بسیار برگ‌های رستنی های مثلا گیریم دوب رو گیریم، اگر چهارمغز رو گیریم، اگر درخت مثلا چینو رو گیریم، اگر برگ آنها زود پرخوک تبدیل نمیشن، لیکن برگ شاهبلوط در یک مدت کوتاه تا 3 ماه پر را به پرخوک تبدیل می‌یابد. این معنی آن دارد که بافته‌های با وجود آمده برگ رستنی مثلا گیریم شاهبلوط بسیار هم خوب انکشاف یافته است و برای یک شوشی طبیعی گیم هم برای بی‌ضرر کردن هوای اتمسفر بسیار خدمت می‌رسد. برای همین توصیه کرده میشد که در پرورشگاه یعنی در نهالخانه ها ما بیشتر باید شاهبلوط که عین حال دوره تخمی آن پورا پخته رسیده است گرفته یارویزاسیا میگن، زمستان از سرگذرانی حالت زمستان رو باید گذرانیم و در نتیجه در بهاران پیش از سرشوی مثلا گیریم آغاز بهار توصیه کرده میشد که اگر شنونیم ما بسیار هم اهمیتناک هستند، برای که اگر ما زمستان شنونیم آنها رو سردی میزنند. برای همین توصیه کرده میشد که در مخصوص انبارها آن را نگاه میداریم تا اینکه آنها دوره زمستان رو خوب گذرانند، یعنی حرارت تا 2 گرادوس گرمی برای آنها بسیار مفید است. وقتی که ما میبینیم در طبیعت میشنونیم در فصل تیر ماه یا اولهای زمستان بسیار سیستم ریشه آنها ضرر می‌یابد، در نتیجه سراب خود رستنی شاهبلوط کاسته میشد، خراب میگردد که در نتیجه ما میبینیم که خوشبی به نظر میرسد در سال دوم و سوم. از همین جهت توصیه کرده میشد که ما اول پیش از همه تخم آن را یارویزاسیا گذرانیم که زمستان رو پورا گذراند، در نتیجه بعد زمستان رو گذراندن در اولهای بهار و زمین شنوندن آنها بسیار هم خلای و منفعت بخش میشه. ما ببینیم که در طبیعت آنها خودشون میسبزند، اگر ما کم در شرایط پرخوک تشکیل کنیم در نتیجه سبزیدن آنها خوب میشه، لیکن وقتی که در زمین هایی که پرخوک هستند ما آنها را میشنونیم مثلا چکوری از 10 تا 12 سانتی متر، در نتیجه سیستم ریشه آنها در همین مرحله خوبتر انکشاف می‌یابد. لیکن اگر ما به حالت طبیعی مانیم اگر استرکتور ریشه آنها نامعتدل انکشاف می‌یابد، یک قسمی آن مثلا اگر خوب انکشاف می‌یابد، قسم دیگری آن باشد ناپورا انکشاف می‌یابد که میتواند در طبیعت موقع آن را تنگ کند. خب درخت شاهبلوط از ضرررسان کسلی‌ها ایمن است یا یگان کسلی و حشرات ضرررسان موسمی وجود دارد؟ خوشبختانه درخت شاهبلوط که در جریان مطابقت با روند تغییرآبی اقلیم توانست برگ‌های زیاد را حاصل کند، در بعضی حالت‌ها حالت برگ‌پیچانک‌ها به عمل آید هم، لیکن آنها نمی‌توانند که به شاهبلوط تاثیر منفی رسانند، زیرا شاهبلوط زود انکشاف می‌یابد. برگ‌های شاهبلوط در دام 10-12 روز پورا موقع خود را در طبیعت پیدا می‌کنند و از همین جهت آنها از محیط طبیعت از تاثیر حشرات ها ضرررسان‌ها کمتر ضرر می‌بینند. لیکن اگر شاهبلوط را ما در نزد سوزنبرگی ها شنونیم، در نتیجه این روزها در جمهوری تاجیکستان تاثیر شریچه خونین شریچه درخت زیادتر است، در نتیجه از برگ رستنی های سوزنبرگی ها صنوبرگی ها اینچنین ارچه به شاهبلوط تاثیر منفی می‌رساند که در نتیجه به هر محل ریختن برگ شاهبلوط به نظر می‌رسد. و دیگر طرف هست که
шоҳбулут яке аз индикаторҳои солимии ҳавои атмосфера нишон медиҳад. вақте ки мо дар баргои шоҳбулут доғҳои масалан гирем қаҳвагии сурхшатори равшанро бинем, маънои он ки дар минтақа таъсири партовҳои масалан гирем сурб, таъсири партовҳои хром ки аз таъсири партовҳои сӯишворӣ ба амал меояд зиёдтар аст. аз ҳамин ҷиҳат дар бисёр ҷоҳо шоҳбулутро ҳамчун биотест индикатори биологӣ истифода мешавад. дар давлатҳои арабӣ дар бисёр маҳалҳо дар минтақаҳои аҳолинишин, дар минтақаҳои биноҳои хизматрасонии фарҳангӣ истифода карда мешаванд ки инҳо ҳамчун индикаторҳо барои солимии ҳавои атмосфера нишон медиҳанд. ва аз ҳамин ҷиҳат тавсия карда мешавад ки дар мавзеъҳои аҳолинишин, дар мавзеъҳое ки биноҳои хизматрасонии мактабҳо ки бисёр ҳам барои тайёр кардани масалан маводи дарсӣ барои мактаббачаҳо аз барги он масалан гирем аз тухми он фоидаовар аст истифода бурдан манфиат мебошад. ҳамчунин бисёр хуб мешуд ки дар заминҳои кишоварзие ки минтақаҳои намнокии онҳо зиёдтар ҳастанд, барои чӣ ки шоҳбулут яке аз деворҳои муҳофизатӣ ҳосил карда метавонад барои гирифтани пеши роҳи масалан ҳар гуна касалҳои замрӯғӣ бактериявӣ ва ҳамчунин барои пеши роҳи ҳашаротҳои заррасон, барое ки азбас ки шоҳбулут барги зиёд дорад имконияти дошта гирифтани масалан гирем панҷшавии ҳашаротҳои заррасонро пайдо мекунад. ҳамчунин растании шоҳбулут хубияш дар чи аст ки дар ҳарорати масалан 39, 40, 42 ҳатто то 45 градус гармӣ имконияти пурра фотосинтез карданро дорад. дарахти шоҳбулут дар шароити тағйирёбии иқлим чӣ гуна устуворӣ дорад? бале, шумо дуруст қайд кардед. дар шароити тағйирёбии иқлим шоҳбулут тавонист ки дар як муддати кӯтоҳ масалан гирем 10-15 сол мутобиқати худро пайдо кунад. зеро баргои шоҳбулут қобилияти дар худ зуд коркар кардани гази карбонро ва худро аз ҳисоби ҳосил шудани масалан гирем оксигену ва қандҳои осидшуда мутадил нигоҳ доштанро пайдо кард ки ин метавонад барои мутобиқшавии шоҳбулут дар равани тағйирёбии иқлим ба намуди таносуби 25 то 30% дар минтақаҳо тавсия карда мешавад. ва дар шароити Тоҷикистон якумин растании панбаргиҳо ҳастанд ки дар равани тағйирёбии иқлим яъне устувории худро пайдо кард ва талаф наёфт. аммо агар мо онро ба обмонии масалан гирем қатрагӣ ташкил кунем, шоҳбулут 100% устувории худро масалан гирем то 45-47 градус гармӣ пайдо карда метавонад ки ин метавонад барои кам кардани гази карбон дар шароити Тоҷикистон бисёр ҳам манфиатбахш мебошад. ҳамчунин имрӯзҳо ки дар Тоҷикистон раванди яъне камбузоркунӣ рафта истодааст, ҳамчунин мутобиқшавӣ ба равани тағйирёбии иқлим рафта истодааст, ҳамчунин гузаштан ба иқтисодиёти сабз аст, тавсия карда мешавад ки шинондани шоҳбулут бештар дар ҷумҳурӣ ба роҳ монда шавад. зеро мо дидем ки ҳатто дар сардиҳои то 18-20 градус растании шоҳбулут яъне зарар наёфт ва дигар растаниҳои масалан гирем магнолия ё ин ки растаниҳои сӯзанбаргиҳо то як андозе таъсир ёфтанд ба хушкшавӣ расидан, лекин растании шоҳбулут бо назардошти он ки дар худ бештар ангиштобҳо, дисахаридҳо, моносахаридҳо захира мекунад ва устувории он дар системаи пояю навдии он зиёдтар аст. аз ҳамин ҷиҳат ҳамчунин бинед ки солҳои охир тӯфонҳо зиёд шуда истодааст. шоҳбулут азбас ки формаи бисёр ҳам устувор сохтааст, аз таъсири тӯфонҳо, гирдбодҳо худашро муҳофизат карда метавонад ки метавонад барои бозам таъмини амнияти бехатарии экологии хиёбонҳои шаҳри Душанбе, марказҳои аҳолинишин, масалан биноҳои маъмурӣ яъне таъсири мусбӣ расонад. хуб, аз нуқтаи назари дарозумрӣ чӣ гуна аст? бояд қайд кард ки шоҳбулут бо назардошти он ки агар таъмини ҳамешагии об бо намуди қатрагӣ бошад, аз 100 сол зиёд умр мебинад ва дар баъзе ҷоҳо то 200 сол ҳам зиёд умр мебинад. зеро шоҳбулут бештар ки баргои хуб инкишоф ёфта дорад ва метавонад зуд мавқеи худро пайдо кунад ва аз ҳамин ҷиҳат мо дида истем ки дар ҳатто фарорасии фасли зимистон ҳам дар баъзе минтақаҳои шаҳри Душанбе шоҳбулут фаъолияти биологии худро иҷро карда истодааст. яъне ин маънои он дорад ки шоҳбулут қобилияти хуб инкишоф ёфтанро пайдо кард дар шароити Тоҷикистон ва тавонист дар як муддати кӯтоҳ мутобиқат пайдо кунад ки ин барои раванди мутобиқшавӣ, барои кам кардани гази карбон дар шароити Тоҷикистон, ҳамчунин барои кам кардани гармии тафсон дар шароити Тоҷикистон, гармсел дар шароити Тоҷикистон мусоидат кунад. аксаран дигар дарахтонро, ниҳолҳоро дар фасли тирамо ва дар вақти ба оромӣ рафтани дарахтон мешинонанд. хуб, шоҳбулутро чӣ вақт мешинонанд? бояд қайд кард ки агар шоҳбулутро мо дар тирамоҳ шинонем, дар зимистон ҳангоми боришоти барф шудан як сардии зиёд шудан шоҳбулут то як андоза зарар мебинад. аз ҳамин ҷиҳат тавсия карда мешавад ки дар
тамоми шаҳри душанбе дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар моҳҳои феврал, яъне аз 20 феврал сар карда то 10-12 моҳи март дар вилояти хатлон, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, вилояти суғд, то дар ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ бошад то Файзобод ва аз Файзобод то минтақаҳои Дарвозу Рӯшон инҷо то 10 апрел тавсия карда мешавад. Зеро дар ҳарорати ҳаво масалан аз 5 дараҷа боло баромадан шоҳбулут имконияти мутобиқати худро зиёдтар пайдо мекунад. Вақте ки вай ҷавон аст, мо мешинонем, мо чунин қайд кардем вай ба ҳарорати гармӣ зиёд мутобиқат пайдо кардааст, лекин вақте ки мо вайро мешинонем дар муҳити хок об ворид мешавад, ҳарорати сардӣ зиёд мешавад, эҳтимоли сармо задани решаи шоҳбулут пайдо мешавад. Аз ҳамин ҷиҳат дар фасли баҳор, охирҳои моҳи зимистон, аввалҳои баҳор ки ҳарорат гармӣ баланд мешавад, аз ҳамин ҷиҳат бисёр манфиатбахш мешавад. ҳамчунин тавсия карда мешавад ки шоҳбулутҳое ки мухшаи вегетативи онҳо кушода шудааст, баргҳои аввалин пайдо шудааст, шинодони онҳо яъне манфиатбахш намебошад. мо дар бисёр ҳолатҳо мебинем ки дарахтони баргкардаи шоҳбулут шинода мешавад ва мебинем ки пажмурдашавии баргҳои онҳо ва суст инкишофёбии навдаҳои соли аввал мушоҳида карда мешавад. Яъне барои растанӣ бисёрам ҳисороти табиӣ мерасонад. Аз ҳамин ҷиҳат бо дигар тарафро гуфтани ҳастам ки шоҳбулут барои суроб бахшидан эҳтиёҷот надорад. Яъне барои шоҳбулутро масалан гирем буридани навдаҳои он, шоху навдаҳои он, баргҳои он тавсия карда намешавад. Зеро ки шоҳбулут дар табиат структураи худро сохта тавонист ва як суроби хеле ҳам табииро пайдо кардааст. Барои ҳамин буридани навдаҳои он яъне эҳтиёҷ надорад. Зеро вай худаш табиатан шакл мебарад. Барои ҳамин яке аз сир асрори табиати шоҳбулут ҳамин аст ки дар шароити табиат вай худашро масалан гирем шакл медиҳад. Шакле медиҳад ки рангорангии табиату зебогии табиатро пайдо мекунад ва ҳар як бинандаро ба худ ҷалб мекунад. Ин як сири асрори табиат аст ки бо ҳамин хотир шоҳбулут тавонист ки мавқеи худро нисбати дигар дарахтон пайдо кунад ва мардум ба ӯ бисёр ҳам як яъне муҳаббати зиёд пайдо мекунад ки дар он ҷое ки шоҳбулут аст, дар он ҷо инкишофёбии дигар растаниҳо мушоҳида карда мешавад. Ин маънои он дорад ки шоҳбулут муҳит месозад барои растаниҳои масалан бисёрсола гиёҳҳо, инчунин растаниҳои нимбутагӣ, бутагӣ. Зеро микро иқлиме ки шоҳбулут месозад, ягон растании дигар ин хусусиятро надорад. Аз ҳамин ҷиҳат тавсия карда мешавад ки дар он ҷое ки гулгаштҳо ташкил карда мешавад, ҳатман шоҳбулут шинода шавад. ҳамчунин дар он ҷое ки нимбутагиҳо шинода мешавад, дар он ҷо ҳатман шоҳбулут шинода шавад, ки зеро шоҳбулут барои онҳо як муҳити экологӣ месозад ва ин муҳити экологӣ барои инкишофёбии навда ва қисматҳои системаи онҳо таъсири мусбӣ мерасонад. خب وقتی که شابلوت رو میشنونن با جز آب از نیروی ارگانیکی مینرالی استفاده کردن ممکن است؟ بسیار هم درست قید کردید. در حالتی که شابلوت مثلا گیریم برگ‌های زیاد دارد، توصیه کرده میشد که در سال اول نه کم از 2 مرتبه مثلا گیریم به هر یک درخت از 180 تا 220 گرم باید داده شد. اگر بسیار خوب میشد که به هر یک درخت از 35-40 کیلوگرم نوری‌های ارگانیکی مثلا گیریم تامین کرده شد، از همه بهترش این است. زیرا شابلوت که در خود یک محرکی اداره کننده، یعنی خود اداره کننده طبیعی دارد، از همین جهت برای وی احتیاجات الیمنت بار، الیمنت روح، الیمنت مثلا گیریم آهن بسیار احتیاجات دارد. از همین جهت میگه که ما برگ شابلوت رو میتونیم که برای از اون حاصل کردن گوموس و در برابر این از خود همین برگ حاصل شده باز برای شابلوت وارد کنیم که این هم میتواند برای اون منفعت بخش است. و در شرایط تاجیکستان دسترس کردن نوری‌های ارگانیکی نه اونقدر مرکب است، زیرا ما دیدیم که سالهای اخیر ساحه پرنده پروری خیلی هم روش کرده است. برای همین اگر خوب میشد که از پرنده از پرتوی یعنی پاروی پرنده استفاده کرده میشد، مثلا گیریم از 3 تا 5 کیلوگرم با آمیخته مثلا گیریم آب از 15 تا 20 لیتر آب را آمیخته کردن در بیخ و وارد کنیم. همچنین توصیه کرده میشد که در نزد شابلوت سم کردن برف یا خوب ماندن منفعت نمیبخشد. شابلوت این خصوصیت را دوست نمیدارد و در شرایط تاجیکستان و امکانیت زیاد پیدا کرد که سیستم سیر اسرار طبیعتی اون امکانیت داد که بعد گذشتن بارشات جوله، سردی های دیری خود را مطابق سازد و برای وقتی که گرمی پیدا میشد و خطرها میگذرند، بس شابلوت خودش را نمایان میکنه.
تشکر میکنیم برای یک صحبت پرمحتوا. بینندگان گرامی خاطررسانی میکنیم که در مهمانی برنامه اسرار درخت بودند استاد دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور، همزمان نامزد علم‌های بیولوژی عبیدالله اکرم که در رابطه با درخت شاهبلود و اگروتکنیک پرورش آن برای ما و شما معلومات مفید ارائه نمودند. بدین ترتیب ما رسیدیم به انجام برنامه نوبتی اسرار درخت از تلویزیون علم و طبیعت. برنامه دیگری ما ادامه دارند، با ما باشید.